мақомот дар тоҷикистон аз 4 фарзанди соҳибкор ва сиёсатмадори зиндонӣ Заид Саидов талаб карданд, ки хонаҳои худро холӣ кунанд, чун онҳо ба фоидаи давлат мусодира хоҳанд шуд. ин талаб бар асоси қароре будааст, ки додгоҳ солҳо пеш содир кардааст. хонаҳо дар як бинои баландошиёна дар маркази шаҳри Душанбе ҷойгиранд. ин яке аз 4 манзилест, ки фарзандону набираҳои соҳибкори зиндонӣ ба сар мебаранд. хайрулло Саидов, писари Заид Саидов, ки ҳоло дар муҳоҷират қарор дорад, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, хонаводааш дар шароити сахте ҳастанд. Судиҷрочии ноҳияи Сомонӣ ки ҳозир омаданд, ки хонаро мусодира кунанд, 4 хонае ҳаст, ки дар он 23 нафар зиндагӣ мекунанд, ки аз ин 17 нафар кӯдакони зери 18 солаанд. инҳоро куҷо мо бояд барем? аслан намедонам, тасаввур намекунем куҷо бояд барем. мо ягон ҳар чизе ки доштем гирифта шуд. чӣ тиҷорат буд, молу амволи тиҷорӣ, хонаҳо, ҳатто хонае ки модармо зиндагӣ мекард, унҷо ҳам як хона мусодира шуд. як намояндаи додгоҳи олии Тоҷикистон бе зикри номаш ба Радиои Озодӣ гуфт, ҳукм нисбат ба Заид Саидов барвақт қувваи қонунӣ гирифтааст, вале мусодираи амвол дар доираи он бар дӯши ниҳодҳои дигари дахлдор асту ҳанӯз идома дорад. мо барои гирифтани шарҳи масъала ба Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва амволи давлатӣ ва хадамоти иҷро муроҷиат кардем. рӯзи 9 апрел дар ҳар ду ниҳод мавзӯъро ба Радиои Озодӣ шарҳ надода, барои посух номаи расмӣ талаб карданд. дар ҳоле ки мавқеи мақомот ошкор нест, хайрулло Саидов, писари соҳибкор ва сиёсатмадори зиндонӣ, мегӯяд, соҳиби асосии манзилҳо бародарону хоҳараш ҳастанд ва манзили онҳо набояд мусодира карда шавад. мо фарзандони Заид то вақте ки падару маҳкам шуд соли 2013 ҳама наздик 7-8 нафар бачаҳо духтарои калон, фарзанддор, хонадор будем. мақомот дар солҳои пеш бар асоси ҳукми додгоҳ ширкату корхона ва манзилу мошинҳои марбут ба худи Заид Саидов ва наздикони ӯ аз ҷумла фарзандашро мусодира кардаанд. фарзандонаш ҳоло бештар аз он нигаронанд, ки агар сарпанои охиронро аз даст диҳанд, чӣ гуна ба зиндагӣ идома хоҳанд дод. мо дар ин давоми 13 сол онқадр дигар эҳсосоту ҳамин стресс ки ҳаст, худо шоҳид, агар мо ҷое барои рафтани ҳамин кӯдакон медоштем, мебурдему медодем ҳамин хонаро, халос мешудем, ки ҳадақал кӯдакону стресс нагиранд. ҳар боре ки дар тақ мешавад, додарам, ман, занаш, кӯдакаш дар ларза медорад, ки омадан ки хонамона гиранд, мо куҷо мерем? ин як дарди бисёр вазмин аст. бори аввал нест, ки мақомоти Тоҷикистон молу амволи шахсиятҳои шинохтаи зиндониро, ки парвандаашон дорои ангезаи сиёсӣ номбар мешавад ва ё наздикони онҳоро мусодира мекунанд. соли 2025 хонаву мошин, пул ва дороиҳои дигари баъзе аз сиёсатмадорону мансабдорон ва рӯзноманигор Рухшона Ҳакимова, ки дар доираи парвандаи табаддулот зиндонӣ карда шуданд, мусодира гардиданд. наздикони баъзе аз маҳкумшудаҳо гуфтанд, ки бо қарори мусодираи амвол розӣ нестанд, чун баъзе аз моликият ба маҳкумшудагон тааллуқ надорад. ҳуқуқдон Ҷамшед Ёров дар як суҳбати пешинаш дар ин маврид ба Радиои Озодӣ гуфта буд, ки ҳангоми мусодираи амволи маҳкумшудаҳо бояд таҳқиқу исбот шавад, ки то куҷо манзил ё дороиҳои дигар дар ҳақиқат ба онҳо тааллуқ дорад. ҳоло фарзандони Заид Саидов мехоҳанд мақомот бори дигар ин масъаларо баррасӣ ва қазияро мунсифона арзёбӣ кунанд. Заид Саидов соҳибкор ва вазири пешини саноати Тоҷикистонро моҳи май соли 2013 дастгир ва сипас бо иттиҳоми суистифода аз мақом, бисёрзанӣ, ришватхорӣ, сохтакории санад, тасарруфи пули давлат ва саркашӣ аз пардохти молиёт 29 сол зиндонӣ карданд. худаш ва наздикону тарафдоронаш иттиҳомотро беасос хонда, гуфтанд ягона сабаби зиндонӣ шудани ӯ талош барои таъсиси ҳизби сиёсии Тоҷикистони нав буд. созмонҳои байнулмилалии мудофиаи ҳуқуқи инсон низ ӯро маҳбуси сиёсӣ дониста, борҳо бозбинии ҳукми ӯ ва раҳоиашро талаб карданд, аммо дар Тоҷикистон нодида гирифтанд.